салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба влоги имрӯзаи мо. Духтаро, имрӯз ман чизҳои заказ кардагиамро мехоҳам нишон диҳам аз Faberlic. Ана ҳамқадар чизҳои хушро заказ кардам. Инҳо бисёриш либоса барои духтарчама заказ кардаги будам. Ина пенал заказ кардам барои духтарчама. Дар нашам ҳам хел бисёр чиз мебарад, ҳам фломастеру, ҳам карандаши, чизе ки бошад, точилка, ҳама чиз мебарад. Ана мехел мубайнаш як вай дорад, разделитель. Яркий хушруб даст. Вақти скидка штаги буд, ман гирифтаги будам барои духтарчама. Ана духтаро, ина бинед. Ин венчик, ина хели просто ана мин ваяша зер мекунӣ, аз болоим дастакаша зер мекунӣ, худаш тоб мехӯрад. Ина бинед чӣ зур. Беҳтарин венчик будааст. Ман ина вақте ки дидаги будам, аҳамият надодаги будам, гуфтам ман венчик дорам, дар кор нест. Баъд духтара купартофтан ваяшона ки ҳамқадар беҳтарин венчик будааст. Ягон вай кардан дар кор нест, хе тоб додан дар кор нест. Просто хе камтар зер мекунӣ. Ина ин туфлича заказ кардам, якташа аз духтарчам пӯшида ҷои гиром рафта. Ҳамқа кофтам наёфтам. Ана мин туфлича заказ кардам, лекин ина ман барои худам заказ кардаги нестам. Ина ман медиҳам. Ин тряпка барои пол ҳамқадар сабука ки духтаро мулоим аст. Маълум аст ки ҳам ту ки мешӯӣ тез тоза мешаду, тез қоқ мешад. Барои полшӯӣ ҳам хеле латта ман ба дар кор буд. Ана заказ кардам, беҳтарин чиз аст духтаро. Ин хайвенчика нишон додам. Инҳо ҳамаш пробник, ҳар якташ аз дигараш беҳтар духтаро. Якташ аз дигараш беҳтар. Ҳамаи вайҳош ман ба маққул шуд. Ман ҳоли шишта ба ҳазор хушрӯ карда нигоҳ кардам кати шавҳарам, ҳамаш қариби маъқул. Заказ мекунам оҳиста оҳиста, худо хоҳад ҳар якташа, ҳар каталог заказ мекунам, якта духи худам ба. Мен пятновый водителя беҳад таъриф мекунам духтаро. Якум бор гирифтам. Ина ман аз ин пештар дигар пятновый водителя мегирифтам. Ина як бор гирифтам, якум бор. Аллакай ман ҳозир стиркаи сар додам. Баъд мебинем кани ваяша результаташ чӣ хел. Лекин духтарако беҳад таъриф мекунанд, ҳама ба маққул ҳамин чиз. Аз ин вай кардам, заказ кардам кондитсионер для белья, як хелаша, ду хелаш, инаш кондитсионер для белья вай будааст, бальзам будааст. Хай заказ кардам, инашам, аз инашам вай истифода накардам. Ҳоли ина истифода бурдам ҳозир вақти стирка сар додани ба, баъд аз ин гел истифода кардам. Ина заказ кардам, бо ина камень мешад, хеле налёт мешад барои ванна. Ам ҷоҳое ки дар ҳамин дарни стиральная машинкаям агар камтар налёт шавад, довай шавад, метавонедтон аз ҳамин спрей чошитон хеле пошида монед, вай мешад. Хушрӯ тоза мекунад. Як дамба. Аз ин гел для душа парфюмерияно заказ кардам, беҳад бӯяш нағз будааст, ман бо маққул шуд. Ин тряпка барои уборка, инҷаш хеле сахтака. Хай ягон чиркҳои камтар сахт часпидагия тоза мекунад. Инҷаш кати хай вай тоза да барои занак чизар кор, фақат латта. Духтаро, ин ҳамин чиз беҳтарин чиз будааст. Ҳамин хел вай ба хеле вешалка, ранги вешалка мемони қабати анҷомот ба шкаф ба. Ҳамқадар ҳозир кухнима бӯяш ҳамқа приятно шудаги бо ман кафа монягар вообще беҳтарин мешад. Ва бӯи ҳамқадар хушрӯ мекунад ҳамин кухнима дарои агар бӯяш ҳам ту гирифтаги ҳамин вай майда касту, лекин бӯяш беҳад нағз будааст. Оли инҳоша накушодямо, якташа ҳам хе кушодам барои шумо ба нишон додан. Беҳтарин чиз духтаро, пушаймона мешунад заказ кунитон, ҳама вақт либосатон бӯи нағз, шкафатон бӯи нағз меистад. Ин брюка худам ба заказ кардам. Ин брюк летний брюка, ман ҳозир акун лета тамом шуд, лекин заказ кардам онда барои ки скидка буд. Материалаш ҳамқадар нағз, часпида намеистад, партофтагӣ меистад, кушода как нағза как. Аз ҳамин заказ кардам барои худам. Так, беҳад нағз материалаш, ҳам материала ман нағз мебинам. Ин нижний белье барои кӯдакчама, барои духтарчама нижний белье заказ кардам, 3 штук. Вайшанда качестваш беҳад нағз духтаро. ХБ ҳамин як пачкачашанда 3 штук аст. Инҳо ҳамаш духтаро упаковка, ман ай упаковкаш ҳамаша баровардам, чтобы овозаи баланд нашавад барои шумо. Ин наскичаош ҳам беҳад мулоима, каки нағза как. Якта ваяшпа, пачкашпа 3 вай ҳаст, 3 пара ҳаст. Ана ин футболкача заказ кардам, скидка штаги буд. Ин футболкача кати ласинаш вай под цвет гирифтам, да, ин ласинаш леггинси кати вай футболкачаш качествоашам беҳтарин духтаро, набин тарзи духтагишам беҳтарин, ҳамаш качествои нағз. Ина ин Faberlic. Так, ина ҳозир духтарчам мепӯшад. Так, ина ин футболкачаш
качествош беҳтарин духтаро. Яборкани пушем либоса барои кӯдакчаам якум бор ман заказ кардем, лекин наскича калготки заказ кардаги будам аз ин пештар. Ин спортивка заказ кардам, спортивный костюм, шимчашкати, ин вай кофташ. На рангаш вай светло-фисташковый будааст, качествош беҳтарин. Ҳамто шумо мебинед ҳамаша нишон додастам. Хушруман ба ҳамқадар мақбул шуд. Ина заказ кардам барои духтарчаам. Так, инам шимчашкати вай болоша заказ кардам. Дутта спортивный костюм, шимчакати кофташ, дутта вай заказ кардам. Лосина кати кофтачкачаш. Ба фикрам якта футболка, якта лосина, мана хеле цвет, бо ин якта шиму, якта спортивкачай болоша заказ кардам, да. Ҳамаги сета костюм барои духтарчам. Якташ манин осенний, якташ амин летний лосина, чашкати футболкачаш хона пушак вай. Ина бинед духтаро, рангаш чихи хушру. Духташам ҳамаш ба дараҷаи оли беҳтарин. Боз чӣ заказ карда будам ман? Ин вазочка заказ кардам духтаро. Набинед чихи хушру. Ин гули ки ман аз берун чинда омадаги будам. Мин вазочкая ман майдатараша заказ кардам барои худам. Амхи кухни ба истат гуфта. Духтаро, инҷа мо камтар сайру гашт биромадем. Пеши хонамон ба ҳам хеле парк аст, камтар дуртар аз хона, як 5 дақиқа пиёда. Ҳамҷа кӯдакое овардем. Духтарчи апамам кати омон имрӯз. Баъди 2-3 рӯз аллакай ҳаво резко хунук мешавад, барои ҳамин вақта беҳуда сарф накунему. Хай берун бироем, гуфтем прогулка. Ҳамҷа парк овардем, кӯдакое хурсанд кунем гуфта. Баъд ҳаво хунук мешавад. Хай ҳавои хунук баям омада мешавад прогулка кунӣ, ягон ҷои ваяш несту. Хай ҳавои гарм бо ҳавои гарм, да, кӯдако кати бо ҳавои гарм ба осонтар прогулка кардам. Инҷа шаварам камтар тирпаронӣ омадан, наздашон омадем, кӯдако аллакай аз вай качалиёшон фуромаданам. Ҳозир камтарак инҷа тирпаронӣ кунем, баъд меравем магазин, бояд равем. Духтаро, ман бояд худам ба обув гирам. Ҳамин размери ман проблематичный, ҳам размери либосаму, ҳам размери пой. Обув гирифтан ба аз размериҳои взросле, аз фасонҳои взросле агар гирам гӯям, размерҳо аз 36 сар мешавад, размери ман 35. Барои ҳамин аз взросле отделенияҳо агар ман мековам обув гӯям, агар намеёвам, фақат 36-37 размерҳои калон. Агар ки ягон отделои детскиша бинам, фасонаш мақбул намешавад, детски размерҳо. Барои ҳамин хай ҳозир рафта як илоҷ карда барои худам ман бояд обув ёвам. Осенний ягон хеле сапошки мехоҳам гирифтан. Фаберлик ба буд, фаберлик ба заказ мекунам, гуфтам ки яке успед накардам, аллакай 35-аш нет в наличии. Духтаро, аллакай хона омадем, аллакай гирифтем обувҳоя. Шаварам ба дар кор набуда обув, лекин ваям мақбул кардан. Анам хел вай гирифтан барои худашон, скидкаштак будааст. Ин аз магазини Зенден гирифтем, беҳад вай нағз скидкаштаки гуфта, хай худашон баям гирифтан, зиён намекунад вай. Чӣ мегӯд, пои афзол ягон вақт зиён намекунад, зиёдатӣ намекунад. Ман барои худам ина гирифтам. Духтаро, ҳамин хеле ман ба мақбул буд. Ҳама вақт ман мекуфтам барои худаму, лекин размер намеёфтам барои худам. Ина ҳам ту даромадем якум, ҳам ту магазини як бор даромадему, сразу амина ман дидам, размераша пурсидам ки будааст размери ман. Ягон вақт ин хеле удачно ман барои худам пои афзол намеёфтам. Ҳама вақт ман кофта мегаштам, размерро ман намеёфтам. Ина шаварам 2000 ба гирифтам, 1999 будааст. Ман инаша 3000 намедонам 200 буд, 3400 буд, рости гап ёдам ба нест аллакай. Ҳамин то 3500 буд, аз 3 то 3500 нархаш ёдам ба, точно нархаш нест. Аз магазини Зенден гирифтем. Беҳад мақбул ман ба ҳам рангашаму ҳам фасонашам. Инҷа духтаро, шаварам вай овардан гӯшти гов аз магазини ҳамин тоҷико. Қассоб худошонам ҳам қассоб, ҳам хеле ҳам вай доранда, гӯям магазин доранд, меборанд мефурӯшанд гӯштҳои свежи, фақат мебиранд аз ҳамонҷо шавҳарам. Аз ҳамонҷо зира, қаймоқ, ҳам хеле чизо мебиранд. Инҷа кӯдакчаи ман пешам ба инҷиқи кардааст, дандончаҳояш биромадааст. барои ҳамин духтаро замина аз мясорубка мегзаронам, камтар гӯштҳои ҳам хеле роғанаш зиёдтароя аз вай мегзаронаму фарш амгиро мемонам маразилник ба. Баъд амин лаҳмои хушша гирифта мондам, инашам мегзаронам ҳозир.
нимаша фарша гирам мемонам, қимая нимаша ҳамин сабзию картошкаю пиёзкати вай мекунам. Пиёзам баъд аз ҳамин гузарондан ҳамин вайоям сабзавотаям гузаронда вай мекунам. Котлета мепазам барои кӯдакома, нағз мебинанд. Барои писарчама асосан ман вайба мемондам, парба мепухтам. Фақат ҳозир хай камтар жариниям метиям, баъзи вақт мехӯрад. Лекин асосан барои писарчама ман деги мантуба мемонам. Ҳам хеле котлети дарнаш ба пиёз, сабзӣ, картошка, зелень, ҳам хеле чизоям кати фарш омехта карда ҳамин болои вайба мемонам. Чӣ мегӯд вая? Параварка мехай агар дошта бошед, ёки деги мантуба монда барои кӯдакои майда додан нағз. ҳозир даравкак мегзаронам. Ин мясорубка тез мегзаронад ҳамаша. Чанд килои бошад, дарав ҳамин мобайни 3-4 дақиқа ба аллакай мегзаронад. Даже тезтара. Нам хеле духтаро гузаронда ҳозир ҳамаша хушду карда ҷобаҷо мекунаму котлетама даравкак пухта, баъд кӯдакома бояд ман берун брорам. Ҳозир хеле ҳамаша аллакай гузарондам. Манам қадар фарш шуд. ҳозир нимаша ҷудо карда нимаша баъд мепазам. Намедонам рости гап чанд кило гӯшт буд духтаро. Ин ҳозир беҳад вазнин шуд. Намедонам 2 кило изофатар мумкин ки бошад. Бо ҳамин ҳамаша 1 кило ҷудо карда мондам. Инам қадар барои вай. Хай барои кӯдако авқот сӯюқ агар мепухтагӣ шавам дар кор мешад лаҳми хушрӯ. ҳозир инаша ман нимаша пакет ба хеле рост карда ҷудо карда мемонам. Духтаро хеле ҳама вақт ман маразини камбағ хушрӯ карда мемонам. Вай шикаста гирифта пухтан ҳам осон. Инаша ҳамто пакет ҷудо карда мемонам. Наминоям ҳозир аз мясорубка мегзаронам. Ин кати ҳамроҳ мекунаму баъд котлеткома мепазам. Беҳад нағз мебинанд кӯдакои манам хеле котлети кати вай сабзавот омехта кардагиам. духтаро, ана влога ман ба охир расонида истодам. Раҳмати калон ки канали моро дастгирӣ мекунад. Раҳмати калон ки бо мо ҳастед. Барои комментариятон раҳмат. Хайр то влогҳои оянда.